ганҷина ман хеле фикр кардам ва ба як хулосае омадам ки ман бояд тара ба занӣ бигирам. Ту дар як рӯз вақт як мошин, як хона дар маркази шаҳр, баъд ман розӣ мешавам. эй гурезаҳои ғам, то куҷо гурезем зи ҳам? тақдирамон амин аст, бояд бошем бо ҳам. эй гурезаҳои ғам, то куҷо гурезем зи ҳам? тақдирамон амин аст, бояд бошем бо ҳам. ина аясад қисса як қиссаи аввалаш, як хелаш ба орзу раси дигараш набуда бараш. ду навҷавони дӯст доштан арзан ба ҳам дигар, танҳо ба су мерасид маҷнун ба мақсади дигар. чанд касо ба банди қаздор нишон гирифт манада, чанд каси дигар дори мохис шаб пардофт маргиш дада. и ошиқи дуруғай вақте ки дикам ба хали дар гирду навои ишқ хит бикр ки ту налави. э ҳаёти ҷазир чӣ оварди ба сари ошиқ? ягон ошиқа хурсанд надидам, фақат дидам зиқ. инами як қисса, қиссаи қиссаҳо, ишқ дуруғай бо ишқи бечора мемонад танҳо. ман ба хотири ишқи ту даст ба чӣ кор назадам. хостам ки ай ман бошӣ, лекин набудӣ дар барам. ман барои ба даст оварданат пеши ҳама бадам. тори мост асад вайрон, фикри мурда накардам. лекин пайдо шуд шахсе ӯ ҳам дарди мара дошта. хулоса омадем ҳардумон ба як фикр, ки ба хулиганисту меёбем дастаи гир. ғорат кардем мошинера ки рубини ӯ қимата. тамом ҳабиба аймаи и кори ма ғанимата. эй гурезаҳои ғам, то куҷо гурезем зи ҳам? тақдирамон амин аст, бояд бошем бо ҳам. эй гурезаҳои ғам, то куҷо гурезем зи ҳам? тақдирамон амин аст, бояд бошем бо ҳам. ман хела давидам, ёфтам сумера ки мехости. даст ба чӣ чизо назадам, чӣ ба неки нахости. ба садарду азоб ба нолаи беовозам кардам ғорати сахте дар ин рӯзи дарозам. гирифтани захми ваз бехотири чашмаи зебот буд, неки қалби сангини дил нисбатам ба рағм набуд. ашки резони маи шоид буд ки ма ошиқам, ҳатто ҳис накарди як зара ки манам зиқм. ҳар як тире ки ба ғазаб меомад ба тарафу ма ишқи ҳароми ту сӯхтум ёри нохалафу. ҷигаре ки доим ба ёду дурунам медарондак, бадани гарми ошиқм бадан ма меразондак. ҳама хебосад азоб ма бой шудам, пешиш рафтам. гӯё ҳолям ҳамоё масирама фош накардам. омадам пешиш гуфтум натонистум ёфта су. баробари гапа гуфтам ма хандама кардам гум. бору гардондак ай ма хабидак мошини боя. фикр ки ӯ соя, лекин надонистак раф хаёл кард ки зеби боя. чон гарда хато карди и бой мадрак шафёра. эй гурезаҳои ғам, то куҷо гурезем зи ҳам? тақдирамон амин аст, бояд бошем бо ҳам. эй гурезаҳои ғам, то куҷо гурезем зи ҳам? ба дарду ғам масирем, бояд бошем бо ҳам. эй гурезаҳои ғам, то куҷо гурезем зи ҳам? ба дарду ғам масирем, бояд бошем бо ҳам. эй гурезаҳои ғам, то куҷо гурезем зи ҳам? тақдирамон амин аст, бояд бошем бо ҳам. бояд бошем бо ҳам. бояд бошем бо ҳам.